салом ба тамоми тамошобинони шабакаи мо. Инак барномаи навбатӣ аз сомонаи телевизиони Баҳористон пешниҳоди шумо мегардад. Бинандагони азиз, тариқи ин намоиш мо аз навигариҳои сомона шуморо хабардор намуда ба дархосту мактубҳои истифодабарандагони он ҷавоб мегӯем. дар ҳар шумораи намоиши худ мо ба шумо доир ба лоиҳаи калонтарини шабакаи Баҳористон Парвин маълумот медиҳем. тавре шумо аллакай хабар доред, даври аввал ҷамъбаст гардида, даври дуюми он оғоз гардид. тамошобинони азиз, тавре дар намоиши гузаштаи худ мо қайд карда будем, даври дуюми шоу барномаи озмунии Парвин оғоз гардид. иштирокчиёни ин давр аз ҳисоби даври аввал интихоб шуданд. бояд гуфт ба даври дуюм нафароне гузаштанд ки аз доварон баҳои баланд гирифтанд ва ҳамчунин дар сомонаи мо бештари овозҳоро соҳиб шуданд. бояд гуфт дар ин давр иштирокчиён хуб омодагӣ дида бо тайёрии ҷиддӣ омаданд. дар намоиши аввали даври дуюм инҳо иштирок карданд. дар жанри сарояндагӣ Хайрулло Муродзода ва Басона Одинаева, дар маҳорати навозандагӣ Ғиёсиддин Ҷураев ва Бибиҷон Давлатова, дар ҳунари рақс Матлуба Ашурова ва Дилрабо Тошева баромад карданд. доварон чун ҳарвақта фикру андешаҳои худро ба ҳар як иштирокчӣ гуфтанд. кадоме аз ин иштирокчиён ба даври сеюм гузаштанд? дар ин бора шумо метавонед пас аз тамошои барнома маълумот гиред. намоиши мазкур айни замон омодаи танзим аст ва рӯзҳои наздик пешкаши мову шумо мегардад. интизор шавед. чанде пеш аз ҷониби вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон ва Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон озмуни ҷумҳуриявии фосилавӣ бахшида ба 5500 солагии шаҳри Саразми Бостон миёни хонандагони муассисаи таҳсилоти умумӣ эълон шуда буд. ҳафтаи гузашта озмуни мазкур ҷамъбаст ва ғолибон муайян гардиданд. дар озмуне ки бахшида ба 5500 солагии Саразми Бостонӣ эълон шуда буд, хонандагон аз тамоми шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ ва шаҳри Душанбе иштирок карданд. мақсади асосии ташкил намудани ин озмун ин шиносоии бештари таълимгирандагон ба кӯҳантарин ёдгориҳои таърихиву фарҳангӣ ва арҷгузорӣ ба тамаддуни гузаштагон мебошад. дар рафти озмун хонандагони фаъол ки аз таъриху фарҳанги гузаштаи худ бохабаранд, ба тамаддуни гузаштаи худ арҷгузорӣ менамоянд, муайян гардидаанд. тибқи низомнома дар ин озмун хонандагони синфҳои аз 5 то 11 ҳама намудҳои муассисаҳои таълимӣ имконияти иштирок карданро доранд. озмуни мазкур дар ду давра аз рӯи 3 номинатсия гузаронида шуд. даври аввали он фосилавӣ буд ва ҳамаи маводҳо тариқи почтаи электронӣ қабул шуданд. бояд гуфт даври дуюми озмун аз рӯи нақша бояд дар шаҳри Панҷакен, Саразми Бостонӣ мегузашт, аммо бо сабаби паҳншавии пандемияи COVID-19 дар шаҳри Душанбе гузаронида шуд. иштирокчиён сараввал аз осурхонаи миллӣ дида намуда баъдан ба шаҳри Ҳисор сафар карданд. дар ин ҷо низ онҳо аз мавзеъҳои таърихӣ дидан карда ба худ маълумотҳои ҷолиберо гирифтанд. дар рӯзи сеюм масъулини озмун 22 нафар иштирокчиёнро ки аз шаҳру ноҳияҳои гуногуни кишвар ҷамъ шуда буданд, ғолиб дониста ба онҳо аз ҷониби Вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳамзамон Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон бо ифтихорнома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ намуданд. тамошобинони азиз, бояд гуфт ки дар бораи ҷамъбасти озмуни ҷумҳуриявии фосилавӣ бахшида ба 5500 солагии Саразми Бостон шабакаи мо намоиши махсус омода ва таҳия намуд ки аллакай тариқи эфир пахш гардид. барномаи мазкурро мо дар сомонаи худ cw.tv.tj ҷой намудаем ки шумо метавонед ба он ворид шуда барномаро пурра тамошо кунед. намоишамонро давом медиҳем. ҳамчунин бояд гуфт ки дар шабакаи мо озмуни вақти қалам мегирам ки ба ифтихори 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон эълон намуда буд, қабули маводҳо то 25 сентябр давом кард. дар ин озмуни вақте қалам мегирам, кӯдакону наврасон имконият доштанд ки қалам ба даст гиранду васфи сарзамини обод ва озоду соҳибистиқлолро кунанд. навиштаҳо танҳо дар шакли тарона ва дар ҳаҷми 1 саҳифа қабул шуданд. дар озмуни мазкур зиёда аз 50 нафар навиштаҳои худро ирсол намуданд ки ҳамарӯза дар давоми рӯз аз шабакаи мо пахш гардид. бояд гуфт айни замон масъулин дар пайи интихоби беҳтарин матлаб мебошанд. беҳтарин нигоришҳо интихоб шуда бо тӯҳфа ва ифтихорномаҳо сарфароз гардонида мешаванд. дар ин бора мо ба шумо дар шумораҳои ояндаи намоишамон маълумот хоҳем дод.
дар ҳар шумораи барномаи худ мо кӯшиш менамоем аз рафти озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст ба шумо хабар диҳем. даври минтақавии озмун айни замон идома дорад ва шабакаи мо ҷараёни баргузоршавии даври мазкурро дар шаҳрҳои ваҳдат ва ҳисор сабт намуданд. озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст ба муносибати сазовор пешвоз гирифтани ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон пешниҳод шудааст. айни ҳол дар минтақаҳои мухталифи ҷумҳуриямон даври сеюми озмун дар сатҳи лозима баргузор шуда истодааст. дар қасри фарҳанги шаҳри ваҳдат даври сеюми озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст баргузор гардид. дар ин давр довталабон аз рӯи 5 номинатсия аз минтақаи шаҳру навоии тобеи марказ иштирок намуданд. ҳамчунин даври мазкур дар қасри фарҳанги шаҳри ҳисор низ баргузор гардид. ғолибони даври дуюми озмун омадагии ҷиддӣ дида маҳорати суханварӣ ба шерхонии худро нишон доданд. аъзои ҳакамон аз ҳисоби намояндагони вазорати маориф ва илми ҷумҳурии тоҷикистон, омӯзгорони соҳибтаҷриба, кормандони соҳаи фарҳанги кишвар, инчунин адибони шинохта интихоб гардида аз рӯи номинатсияи хондан ва аз ёд кардани адибони классики тоҷик, хондан ва аз ёд кардани осори адибони муосири тоҷик, аз ёд кардан ва хондани адибони ҷаҳон, аз бар кардани ашъори бачагона ва афсонаву ривоятҳои халқи тоҷик, инчунин номинатсияи шоирӣ ба иштирокчиёни даври сеюми озмуни мазкур баҳогузорӣ намуданд. баромади ҳар як иштирокчӣ назарсанҷӣ шуда беҳтаринҳо интихоб гардида ба даври дигари озмуни фуруғи субҳи донои китоб аст роҳ хат ёфтанд. тоҷикистон мекунам шукри каму бисёри ту, мекунам шукрона аз озарму аз озори ту. аз ту ман сарват намехоҳам, ватан ҳастӣ бас аст, бо хасу хорат баробар зиндагӣ кардан бас аст. тамошобинони азиз, тавре дар боло гуфта гузаштаем мо кӯшиш менамоем то шуморо аз рафти озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст огоҳ намоем. бояд қайн намуд минтақаҳоеро ки сабташон ба шабакаи баҳористон вобаста шудааст мо дар сомонаи худ cw.tv.tj ҷой намудаем ки шумо метавонед ба он ворид шуда пурра тамошо кунед. ин буд он ҳама маълумотҳое ки тӯли ҳафта ҷамъ намуда пешниҳоди шумо гардонидем. шумо ҳам метавонед дархосту мактубҳои худро ба почтаи электронии мо нома sanjobak.tv.tj ирсол намоед. сарбаланду хонобод бошед. хайр.